ayting kesh Сарым надод ки маравум ба чашмакҳои тарм хитча овоза кад сабр мараҳ гузарум ма безор шидум аиш ай дили гарм ту бенанг беномус чӣ ба меги биё парм у одами бард мера мемонум бо ма у чен соҳиби дигарум пешат намемонум бо ма у вақт соҳиби дигари ай ма мемонӣ ай модар мо ай дунё мере меҳри ту фақат дар доллар мара гӯш ку мегуфтум чӣ ҳодиса рӯй дод ки ту рафти пешаш ту да бародар ҳуй дод ма мегӯ мерам ай ту то ҳол истодам дар ҷом ма мегӯ мерам сабр мекашалад ҷон сабр дар дашту намарафтам гар хоки ватан рафтам дарёи равон будам маҷрои маро ёбед дар дашту намарафтам гар хоки ватан рафтам дарёи равон будам маҷрои маро ёбед ма туро мебинум ҳайрон мешам чӣ ба надонум ма айта дур мешам ҳама гапом гирди забонум то хурдам эста туро бинум хапм чӣ баре килу девона шид суҳробада яқибай ту дили мара канди чӣ ба майда кардӣ ма девонаюм ки мара рост када задӣ париди осмонда хитагум кардӣ ву барш рафтиву хита шакидӣ бародар буги парш ов хурда бесан одамо хаб мекунан ҳозида ки ҷои бестам ду рӯзиёт гап мекунан ки да касе ошиқай барои касе мия дили нияти бачон мада ба серия та аввалу охирони монира ҳамадона тайма нашиди хафа кади ту фанатома болои ма ту доштай ҳатто да фикрам набуд марам ай дунё мерам қатори ишқи сабр мара чашмом осмон қаҳри маъбр оби дидам боронай овози май сабр сабр тоқат накади сабр у тура чӣ коро кард вайрон шида сабр сабр азобай тоқат роҳат сабр тура то ҳол намедона ҷурам чӣ ай на сабр сабр дама дар дилави вай далабуд ма хиёл мекунам ё ҳақиқат ай сабр